дар даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин дар номинатсияи санъати тасвирии шумораи довталабон нисбат ба соли 2024 се баробар зиёд гардидааст. Довталабон бо завқи баланд расмҳои кашидаи хешро пешкаши ҳакамон гардониданд. тӯли 3 сол аст ки озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман дар жанри рассомӣ рафта истодааст. нисбати солҳои гузашта ин соли 2025 хеле беҳтару хубтар дида мешавад. шогирдон бо тайёрии хуб дар ин озмунҳо иштирок карда истодаанд. мавзӯъҳое ки вобаста ба номинатсия нишон дода шудааст, шогирдон дар мавзӯъҳои Тоҷикистон, зебоии ватан, дастовардҳое ки дар солҳои истиқлолият ба даст овардагием, зебоии табиати ҳамин Тоҷикистонро бисёртар тасвир мекунанд. дар дигар номинатсияҳои озмунӣ шумораи довталабон зиёд шудааст. наврасону ҷавонони ин ноҳия санъатдӯсту фарҳангпарвар мебошанд ва беҳтарин суруду навозишҳоро бо асбобҳои халқӣ омода ва пешниҳод карданд. орзу кулобизода санъати овозхониро дӯст медорад ва пайваста дар чорабиниҳои сатҳи ноҳиявию вилоятӣ иштирок менамояд. дар озмуни мазкур бо овози ширадораш сурудеро иҷро намуд, ки писанди ҳакамон гардид ва ба даври навбатӣ рохат гирифт. соли дуюм аст ки дар озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман иштирок намудам ва аз жанри анъанавӣ суруди модарро пешкаш кардам. ҳоло ман ба даври вилоятӣ рохат гирифтам ва кӯшиш ба харҷ медиҳам, ки ба даври ҷумҳуриявиам роҳ ёбам. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд, ки солбасол шумораи довталабон ва сатҳи омодагии онҳо ба озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман беҳтар гардида истодааст ва масъулияти ҳакамон дар интихоби беҳтаринҳо даҳчанд шудааст. ва бояд гуфт, ки дар минтақаи кулоби вилояти Хатлон аллакай 6 шаҳру ноҳия баргузор гардид озмуни даври аввали озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман. бисёр довталабон ба як тайёрии хуб ва як маҳорати хуб дар ин озмун иштирок карда истодаанд. дар даври ноҳиявии озмун дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин 36 нафар довталабон дар номинатсияҳои гуногун иштирок намуданд ва аксарияти онҳо ба даври вилоятӣ рохат гирифтанд. акнун бо тавсияи мутахассисон дар даври навбатӣ бо суруду навозиш ва расмҳои нав иштирок хоҳанд кард. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Шамсиддини Шоҳин барои барномаи Навид.